дар доираи рақобатҳои даври дуюми мусобиқаи Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ миёни монтахабҳои занона, тими миллӣ бо унвони Тоҷикистон бо монтахаби қавии ҳамсояи кишвар Узбекистон ворид рақобат шуд. Охӯрӣ бо ғалабаи бузурги тими ҳамҷавор ба анҷом расид. дар қисми аввал сарбони даста Нилуфар Қудратова ба задани 3 гол даст ёфт ва Эльвина Аблиакимова бошад муаллифи дубл гардид. қайд бояд намуд ки ин аввалин бозии монтахаби хубони Ӯзбекистон дар дораи ин мусобиқа мебошад. онҳо дар даври нахуст озод буданд. тими миллии занонаи мо дар даври аввал бо миллипӯшони Туркманистон бозиашон мусови ҷамъбаст шуда буд. ҳамин тавр қисми аввали ва охирии тимҳо бо бартарии 5 голи меҳмонон ба анҷом расид. дар қисми дуюм низ хубони ӯзбек имкониятҳои бешумори голзанӣ доштанд, вале як дафъа аз ин имкониятҳо самаранокӣ истифода бурданду халос. дар дақиқаи 65 Зарина Мамадкаримова голи шашуми тимашро вориди дарвозаи Сайёра Саидова кард. баъди ин пирӯзии бузург монтахаби занонаи Ӯзбекистон дар садри ҷадвали мусобиқа қарор гирифт. Полностью проиграли. Не знаю, может, мы выбрали не ту тактику, как бы хотели первый тайм отстоять и во втором чуть раскрыться. Как бы девочки не поняли эту тактику и полностью мы провалили первый тайм. Сделаем после этой игры выводы, ошибки просмотрим, соперников и будем готовиться к ним. дар бозии дигари ҳамин давр тимҳои миллии Қирғизистон ва Туркманистон натавонистанд голеро ба дарвозаи ҳамдигар бизананд. бо унвони Туркманистон баъди 2 давр соҳиби 2 имтиёзанд ва дар ҷадвал зинаи 3-ро ба худ ихтисос доданд. Қирғизистон ва Тоҷикистон дар ҳисобашон 1 имтиёз зист.